салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк зентон, подписация фаромӯш накунтон бародарҷоно. Мана ами якоманда 2 гектар боғи фурӯшишон будааст. Гирдаш пурра маҳкам бародаро. Аграждени ки пурра маҳкам кард ки симхор ки 2 гектар. Дарахтош 5 сола то 20 солаи дарахтош ай бародаро. Мана сари об. Мана оби нароб хӯрдост бародаро, бемалол. ин дар боғо бародаро, ин боғ барои тагашки фурӯхтан пурра. Документош бародаро як умри меросӣ. ҳосилош бародаро нишони абрикос шай, бобои шай, шиша хурмои шай, хасака шай, ҳама намуда шай бародаро. ҳосилош нағз. ҳамин ҳосилош ки бо ҳосилош ки мегитига бошад, марҳамат гиртон бародарҷоно. нархаш 200 000 сомон. бо худо тинҷити арзон меша, савдо мекунем. бо нағзгак савдо мекунем, албатта бо арзон мешад. Ду гектар гирдаш пурра аграждени, якта контейнери 6 метра шай. Данашанда ман агар контейнерашки мегирам гӯйтам, контейнерашки мехаритам, не бе контейнер гӯйтам, бо нарха дига хел мешад. дарахтош нағз. барои ҳамин агар харидори аниқ боштон бародарҷоно, телефон мекунтон, албатта ҳамин номери худам ба ман овра нишон медиҳам, қитима савдо мекунтон. Ду гектар ин дар бехаш шумораш не, бехаш бисёр. Акума пурра ҳар қитораш بدم мегӯям, не бехаш бешумор бисёр бародаро. барои ҳамин якте лайк занитон, албатта подписация фаромӯш накунтон ҳеҷ вақт. ҳамин лайк аз шумо ҳеҷ чи намебарад. ҳамин лайк занитон илтимос, ҳамин барои паҳн шудан. мана обаш наробашай, оби зашай, ҳозир оби нароб хӯрдост, бо оби зашамай бародаро. духел обашай. мана дарахтош аҳмин дарахтои ёшошамай, навшнондагиёшамай, дарахтои калонашамай. ҳамин хел. адрес чилгазӣ, ҳамин кӯпруки сеюм ки ҳамту боли каналба гузаредагар, я 500 метр буредагар, дасти чапа кӯча, дасти чапа кӯча нагашта, ҳам гашта дасти роста бентонагар, ҳамин гирдаш пурра маҳкам, симторки маҳкам кардаги. бо як гила сафедора шай бародаро, 100 бехми, 50 бехми, 70 бехми ман нашумордиям. сафедорошамай, контейнерашамай. ҳосилош нағз. ябор дига мегӯям, документаш хоҷиги деҳқонӣ, як умри меросӣ мегӯяд. ин саҳмия, дута саҳмия актакарги хоҳитон номотомо гузаронда мегиртон сразу. ягон проблемагиш не. раҳмат барои дастгириётон, миннатдор. лайк занитон, подписация фаромӯш накунтон бародарҷоно.